мардуме ки дар Москва ва подмосква ҳастед духтури гӯшдард бинидард гулудард мекофтед намеёфтед. ман хотир ба шуморо ёфтам видеоро то охир намош кунед ба ҳамин адресҳо биёед илтимос навора то охира гӯш кунед то буфаҳмед. мардуми гӯшдард ба пеш худованд шифоду бидиҳад. ассалому алайкум дӯстони азиз, аллоҳ баракатон тия. мо ҳамавақт хушхабар метиҳем як бародари тоҷики хмо дар ҳамин соҳаи бизнес дар соҳаи кӯмак ба муҳоҷирот чӣ кор кунем пешравӣ кунад. мо ҳаракат мекунем якум шида видео кунем то бачаҳо биён аз ин чи баҳра бигиранд муҳоҷират кӯмак кунанд. имрӯз бародарони тоҷики мо як клиника ихчо ҳӯй кардам. қадим мо бародар врач ҳастем савол ҷавобш метиҳем. барои муҳоҷирот тамоми намуди хизматрасонӣ типи дар ҳамҷа дида мешавад. бародаро акаҷон ассалому алайкум бозга чӣ бошед бахшиш. ман доктор Баширхон Турсунов, уролог дерматовенеролог, врач, табиби бемориҳои узвҳои ҷинсии мардона ва занона, табиби пӯст ва косметолог мебошам. хуб акаҷон дар ҳамин ҷои шумо чӣ хизматрасонӣ карда мешавад? Клиникаи мо дуруҷамед. дар шароити клиника мо ташхисҳои нави муосир дорем ва дигар роҳҳои табобати бо усулҳои замонавӣ аз қабили ташхисҳои ҳама намуди ташхисҳо дар клиникаи мо гузаронда мешавад. дар сатҳи баланд бо таҷҳизоти нави ҳозиразамон гузаронда мешавад. дар клиникаи мо якчанд роҳҳои табобати бемориҳои аз қабили бемориҳои гӯшу бинӣ, бемориҳои дил ки дар шароити мо метавонем мо ҳам ташхис дорем ҳам табобат гузаронем. дигар бемориҳои мардона, бемориҳои мардонаву занона, табиб гинеколог дорем дар беморхона. дар беморхонаи мо бо муҷаҳҳозонда шудааст баъзан намудҳои асбобҳои тиббӣ ки бисёртар мисол барои гиёҳдармонию барои сӯзандармонию физиотерапевтӣ яъне кабинетҳои утоқҳои мо физиотерапевтӣ дорем ки яъне ба мардум кӯмак мерасонем. саломат бошед бародари азиз. хоҳарон яъне ҷои духтури занона мардона гӯшу гулӯ бинӣ яъне ки тамоми хизматрасонӣ дар ин ҳаст. як нуқта бас аст агар шумо бародаро илтимос навора паҳн кунед то дигаро бохабар шаванд. дар метро браславски ай4 виход мебуред бародаро улица Перерева 49 Перерева бо хай зам занед шуморо нишон метиҳад. илтимос бекор ба кор занг назанед вақт қимати он нагирад. ба ҳамон хотир паҳн кунед то дигаро бохабар шаванд. ай клиникаи нави тоҷико. салом алайкум. посбони саломатии шумо клиникаи дуруҷамед. саломат бошед бародар азиз. худо хайр. дӯстони азиз ина иҷашам дурмадем ҳамин балнисае ки реклама кара истодам. ҳакай саҳиҷон ҳамҷо ховаст ина духтур бой ҳоҷиҷон дурустараш духтур агар ки табиб дар иҷаи шумо бо кадом хизматрасонӣ дида мешавад ба кадом аппаратҳои замонавӣ чӣ хел аст? дар шароити клиникаи дуруҷамед ҳаст аппарати ташхиси ултрасадоӣ аст ки бисёртар тамоми ташхисҳои яъне вайроншавии сохтори узвҳои бофтаҳоро дар сатҳи олӣ яъне барои пешкаши мардум мекунем. дар шароити клиникаи мо ҳаст аппарати электрокардиография яъне барои муайян кардани сабти барқии дил аппарат ЭКГ дорем. хайр бо ба ғайр аз ин дар шароити мо баъзан толори амалиёти ҷарроҳии майда дорем ки баъзан намуди амалиётҳои ҷарроҳӣ аз қабили варикоселектомия аз қабили практит яъне абсес дума кушода мешавад. баъзан намуди ҷарроҳие ки микроҷарроҳианду гӯшу гулӣ бинӣ ба тааллуқ доранд рост кардани бинӣ дар ин клиникаи мо гузаронда мешавад дар сатҳи олӣ. саломат бошед доктор. аллоҳ шифотия ҳамаи беморҳоро раҳмат барои шумо ки дар муҳоҷирот хизмат мениҳед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.